Имрӯз 15 май аст ва хабарҳову гузоришҳоро аз Тоҷикистону ҷаҳон пешниҳоди шумо мекунем. Салом, бинандагони азиз. Дар нашри навбатии барномаи Ахбори Озодӣ ин мавзӯъҳо матраҳ мешаванд. Ҳузури Толибон дар нишасти Душанбе, намояндагони ширкати Брешнои Афғонистон ба як ҷаласаи муҳим ба Тоҷикистон омаданд. Зеленский ба Туркия расид, аммо Путин нарафт. Чанд лаҳза баъд дар Истанбул музокироти рӯбарӯи ҳайатҳои Украина ва Русия оғоз хоҳад шуд. Ва муҳоҷири таксирон дар Екатеринбург се кӯдакро аз хонаи оташ гирифтан наҷот дод. Ӯ мегӯяд, вазифаи инсонии худро иҷро кард. Имрӯз намояндагони Тоҷикистон, Қирғизистон, Покистон ва ширкати Брешнои Афғонистон зимни як ҳамоиш дар Душанбе тарҳи Каса ҳазорро баррасӣ карданд. Тибқи иттилои дарёфтии Радиоозодӣ, мавзӯи асосии нишаст сохтмони қисмати ин тарҳ дар ҳудуди Афғонистон мебошад. Бо иҷрои тарҳ барқи Тоҷикистон ва Қирғизистон ба Афғонистону Покистон интиқол меёбад. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Шаҳлои Абдулло бо ҷузъиёти бештар. Имрӯз 15 май дар бинои Китобхонаи миллии Тоҷикистон ҷаласае барои баррасии тарҳи Каса ҳазор баргузор шуда истодааст. Дар ин ҳамоиш намояндагони Қирғизистон, Покистон, Тоҷикистон ва ширкати Брешнои Афғонистон ҳузур доранд. Ширкати Брешно зери назорати ҳукумати Толибон кор мекунад. Хабарнигорони Радиои Озодиро ба толори ҷаласа роҳ надоданд. Намояндагони Вазорати энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон дар як гуфтанд, ки хулосаҳои ин ҳамоиш ба зудӣ дар як хабарномаи нашр хоҳад шуд. Намояндагони ширкати Брешнои Афғонистон, ки зери назорати ҳукумати Толибон кор мекунанд, дар суҳбати бидуни микрофон гуфтанд, дар ин ҳамоиш асосан як мавзӯъ баррасӣ мешавад, он ҳам амалӣ кардани тарҳи Каса ҳазор дар ҳудуди Афғонистон. Чун солҳои гузашта ба далели набудани амният дар Афғонистон ин тарҳ амалӣ нашуд. Намояндагони Вазорати энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон қаблан гуфта буданд, корҳо вобаста ба амалӣ кардани тарҳи Каса ҳазор дар ҳудуди Қирғизистон ва Тоҷикистон ба анҷом расида, акнун дар назар аст, ки ин тарҳ дар Афғонистон амалӣ карда шавад. Албатта мо намедонем, ки ширкатдорони ҷаласаи имрӯз дар бораи амалӣ кардани тарҳи Каса ҳазор дар ҳудуди Афғонистон чӣ тасмим мегиранд. Тарҳи Каса ҳазор бо 1 миллиард доллари Бонки Ҷаҳонӣ амалӣ карда мешавад. Ин тарҳ дар назар мегирад, ки барқро аз Қирғизистон ва Тоҷикистон ба Афғонистон ва Покистон интиқол бидиҳад. Хабарнигорони Радиои Озодӣ ин ҷаласаро пайгирӣ доранд ва бо дарёфти иттилои бештар шуморо дар ҷараён мегузорем. Муллораҷаб Юсуфӣ гузориш медод. Дар ҳамин ҳол Абдулборӣ Умар, раҳбари ширкати энержии Брешнои Афғонистон, аз дидораш бо Далер Ҷумъа, вазири энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон, хабар дод. Раҳбари Брешно дар шабакаи Икс навиштааст, бо Далер Ҷумъа дар бораи масъалаҳои муҳим гап задааст, аммо Абдулборӣ Умар аз ин бештар тафсилот надодааст. Вазорати энергетикаи Тоҷикистон ҳам дар бораи ин мулоқот ва ҳам омадани ҳайати ширкати Брешно хабаре надоданд. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, зери қонуне имзо гузошт, ки ба хатмкардаҳои донишгоҳҳо имкон медиҳад ҳангоми хидмат дар артиш дар муддати 3 моҳ рутбаи афсарӣ бигиранд. Дафтари матбуоти Раёсати Ҷумҳурӣ хабар дод, ки Эмомалӣ Раҳмон қонуни мазкурро рӯзи 14 май имзо кардааст. 2 ҳафта пеш аз ин Вазорати мудофиаи Тоҷикистон эълон кард, ки нақшаи даъвати баҳорӣ ба хидмати ҳарбӣ пеш аз муҳлат ва 100% иҷро шудааст. Тафсилот дар гузориши ҳамкорам Барои Юсуфӣ. Қабули тарҳи ислоҳшудаи қонун дар бораи ӯҳдадории ҳарбиро як талоше барои ҷалби ҷавонони бештар ба сафи артиши миллии Тоҷикистон медонанд, ки солҳои гузашта бо ҷанҷолу кашмакашҳо дар кӯчаву нақлиёт сурат мегирифт. Қонуни мазкурро вакилони Маҷлиси намояндагон рӯзи 5 май бебаҳсу баррасии зиёдӣ қабул карданд. Ислоҳ дар қонуни мазкур, ба гуфтаи Эмомалӣ Собирзода, вазири дифои Тоҷикистон, ба пурра кардани нерӯҳои мусаллаҳи кишвар ба мутахассисон аз ҳисоби ҷавонони таҳсилдида мусоидат менамояд. Бар асоси қонуни пешин, сарбозони хатмкардаи донишгоҳ новобаста аз таҳсил дар кафедраҳои низомӣ фақат баъди як сол ҳақ пайдо мекарданд, ки рутбаи аввалини афсариро бигиранд. Акнун, ба гуфтаи муаллифони қонун, ин сарбозону сержантони таҳсилкарда метавонанд баъди 3 моҳи адои хидмати ҳатмии низомӣ рутбаи прапорщик бигиранд, албатта дар сурате ки майл дошта бошанд хидматро дар сафи нерӯҳои мусаллаҳ идома бидиҳанд. Айни замон дар қонуни мазкур шеваи додани рутбаи низомӣ ба занонро муқаррар карданд, ки дар сафи нерӯҳои эҳтиётӣ ҳастанд. Дар қонуни пешин дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ин гуна чизе набуд. Дар Тоҷикистон хидмати ҳатмии низомӣ 2 соли расо аст ва сарпечӣ аз хидмат зиёд ба назар мерасад ва яке аз сабабҳои онҳо бадрафтории афсарон бо сарбозони навомада медонанд. Дар мавсими баҳории даъват ба сафи артиш дар соли 2023 гурӯҳе аз донишҷӯёни солҳои охири Донишгоҳи тиббии Тоҷикистонро ҳангоми супоридани имтиҳон аз дохили муассиса ва маҷбурӣ ба хидмати ҳарбӣ бурданд. Агарчи масъулони донишгоҳ гуфтанд, ки 20 ҷавон худашон ихтиёрӣ ба артиш рафтанд, дар он моҳ 200 донишҷӯи донишкадаи политехникии шаҳри Хуҷандро ҳам ба хидмат бурданд ва нагуфтанд, ки ихтиёрӣ буд ё маҷбурӣ. Акнун ба гуфтаи Нусратулло Маҳмудзода, раиси Кумитаи мудофиа ва амният дар Маҷлиси намояндагон, қонуни нав ҷавононро ҳавасманд мекунанд, ки ихтиёран ба сафи нерӯҳои мусаллаҳ пайванданд ва артиши кишвар бо афсарону прапорщикҳо пурра шавад. Рӯ меорем ба мавзӯи байналмилалӣ. Ҳайатҳои ҳукумати Русия ва Украина барои нахустин музокироти рӯбарӯ дар пайи ҷанги сесола вориди шаҳри Истанбул шуданд. Президенти Украина Владимир Зеленский бо вуҷуди қарори Путин барои нарафтан ба Туркия ба шаҳри Анкара рафт. Зеленский он ҷо бо президенти Туркия Раҷаб Таиб Эрдоғон мулоқот мекунад, вале дар Истанбул дар музокироти сулҳ ширкат нахоҳад кард. Ҳамзамон президенти Амрико Доналд Трамп гуфт, дар сурати пешрафт дар музокироти миёни Русия ва Украина ӯ метавонад рӯзи 16 май ба Истанбул биравад. Чуну чарои мавзӯъ дар гузориши Сарангези Наврӯзшоҳ. Владимир Путин, раис ҷумҳури Русия, дар музокироти мустақим бо раҳбарони Украина, ки қарор аст рӯзи панҷшанбе 15 май дар Туркия баргузор шавад, ширкат намекунад. Русия бо нашри як баёния гуфт, ки Кремл як ҳайатро барои музокира ба Туркия фиристодааст. Дар баёния омадааст, ки Путин бо имзои фармоне рӯзи 14 май 4 музокиракунанда ва 4 коршиносро ҳамчун тими Русия муаррифӣ кард. Номи худи ӯ дар миёни онҳо нест. Ба иттилои Кремл, муовини вазири дифоъ Александр Фомин низ шомили ҳайати музокиракунандагон аст. Вай дар музокироте, ки ҳафтаи аввали пас аз ҳуҷуми Русия ба Украина баргузор шуда буд, иштирок дошт. Раёсати ҳайатро Владимир Мединский, мушовири Путин, ба ӯҳда дорад. Ӯ низ дар охирин давраи музокирот, ки 3 соли пеш сурат гирифта буд, ҳузур дошт. Владимир Мединский шахси таъсиргузор дар пешбурди иддаоҳои таърихии Русия барои қисматҳои зиёди Украина гуфта мешавад. Вай муаллифи китобҳои дарсӣ бо дидгоҳҳои миллатгароёна дар бораи таърихи Русия аст, иддаоҳое ки таърихшиносони мустақил онҳоро рад кардаанд. Дафтари матбуоти Кремл хабар додааст, ки ба ин ҳайат ҳамчунин муовини вазири корҳои хориҷӣ Михаил Галузин шомил аст. Игор Костюков, раиси идораи аслии истихбороти низомӣ, ки ниҳоди кашфи низомии хориҷи Русия аст, низ яке аз музокиракунандагон будааст. Кремл ӯро ба унвони сардори ситоди генералии Русия муаррифӣ кардааст. Дар соли 2022 чандин даври музокирот байни ду тараф ибтидо дар Беларус ва сипас дар Туркия баргузор шуд. Аммо дар ниҳоят ин гуфтугӯҳо натиҷае надоданд. Владимир Зеленский, раис ҷумҳури Украина, ки пештар Путинро ба мулоқоти ҳузурӣ дар ҷараёни музокироти Истанбул даъват карда буд, чанд рӯз пеш гуфт, иштирок накардани Путин нишонаи рӯшани он аст, ки ӯ воқеан хоҳони сулҳ нест. Я очікую. Мунтазирам бубинам, ки аз тарафи Русия кӣ меояд. Сипас тасмим мегирам, ки Украина чӣ гомҳое бояд бардорад. Паёмҳои онҳо дар расонаҳо ҳанӯз боварибахш нест. Непереконливі. Пас аз даъвати раҳбари Русия барои музокироти мустақим, Зеленский гуфта буд, омода аст бо Путин мулоқоти рӯбарӯ кунад. Вай таъкид карда буд, ки шахсан бо худи Путин вомехӯрад, на бо ҳайати расмии Москав. Путин гуфта буд, музокироти мустақим бояд бе ягон шартгузории пешакӣ сурат гирад. Пас аз эъломи ҳайати Кремл, як мақоми амрикоӣ гуфт, Доналд Трамп дар ин мулоқот ширкат нахоҳад кард. Президенти Амрико қаблан гуфта буд, ки дар сурати ҳузури Путин дар он мумкин аст вай дар ҷараёни сафараш ба Ховари Миёна ба Туркия биравад. Ҳадаф аз ин музокирот дастёбӣ ба созишномаи сулҳ миёни Киев ва Москав аст, ки ба бадтарин низоъ дар Аврупо хотима мебахшад. Вале ҳузур надоштани президенти Русия ва Амрико дар он умеду интизоротро барои дастёбӣ ба пешрафте дар ин самт коҳиш медиҳад. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Муҳоҷире дар шаҳри Екатеринбурги Русия се кӯдаки хурдсолро аз манзили оташ гирифта наҷот додааст. Ҳодиса рӯзи 14 май дар бинои панҷошёнаи деҳаи Новоберёзовский ва замоне рух дод, ки Саид Шарипови 32сола ба дорухона мерафт. Муҳоҷир ба хабарнигорон нақл кардааст, ки садои гирияи кӯдаконро аз хонаи оташгирифта дар табақаи аввал шунида ба кӯмаки онҳо шитофтааст. Кӯдакон дар хона танҳо будаанд. Сокинон Саидро барои ин ҷасораташ қаҳрамон ном мебаранд, аммо ӯ мегӯяд, танҳо вазифаи инсонияшро иҷро кардааст, зеро худаш ҳам соҳиби як фарзанд аст. Саид 16 сол инҷониб дар Екатеринбург ронандаи таксӣ кор мекардааст ва ин бори аввал нест, ки муҳоҷирон барои наҷоти дигарон ҷони худро дар хатар мегузоранд ва бархе дар чунин ҳодисаҳо ҷон доданд. Аммо матбуоти Русия, ки бо муҳоҷирситезӣ маъруф аст, ин гуна хабарҳоро камтар инъикос мекунад. Дар Қирғизистон мурофиа як шаҳрванди Қазоқистон шурӯъ шудааст, ки ба омодагӣ ба ғасби қудрат муттаҳам мешавад. Бино ба фарзияи тафтишот, Бекмурод Шумекбои 31сола супоришҳои фаъолони мухолифин Имомиддин Ташев ва Тилекмат Куреновро иҷро мекард ва биноан шарики ҷиноят маҳсуб мешавад. Модараш Гулнора Раҳимбобоева ба гуноҳи писараш бовар надорад. Гузориши телевизиони Настоящее время дар ин бораро Муҳаммадвафо Ризозода тақдим мекунад. Сокини шаҳри Тарази Қазоқистон Бекмурод Шумекбой рӯзи 11 январи имсол дар марз бо Қирғизистон боздошт шуд. Модараш Гулнора Раҳимбобоева мегӯяд, ки писараш барои тиҷорат зуд-зуд ба Бишкек меомад ва ӯро дар гузаргоҳ боздошт карда ба муфаттишон супурданд. Что случилось, сына? Ты что натворил? Ман аз писарам пурсидам, ки чӣ гап шудааст, ӯ чӣ кор кардааст. Вай гуфт, намедонад барои чӣ боздошт гардидааст. Писарам мегӯяд, ба ман гуфтанд, ки ба дӯстонам мактуб нависам ва дар ин ҷо як блогери қирғиз будааст, ки бояд боздошт ва оварда шавад. Ман аз писарам пурсидам, кадом блогер ва ман ӯро чӣ тавр меорам. Муфаттиш дарҳол ба наздам омад ва гуфт, ки хавотир ва нороҳат нашавед, агар шумо ин блогерро биёред, мо писаратонро ҷавоб медиҳем. Ман гуфтам, ин блогери шуморо аз куҷо пайдо мекунам? Откуда я возьму этого вашего блогера? Ҳоло гап сари блогер Эсенбек Юсуфбеков меравад, ки ба гуфтаи тафтишот дар Қазоқистон буд ва бо Тилекмат Куренов, фаъоли мухолифини қирғиз ва соҳибкору сиёсатмадор Имомиддин Тошов ҳамдастӣ доштааст. Ҳоло онҳоро ба талош барои ғасби қудрат муттаҳам мекунанд. Ба гуфтаи мақомоти амниятии Қирғизистон, шаҳрванди Қазоқистон гӯё муомилаҳои молии блогерро анҷом медодааст. К нему пришло чей-то портрет. Он написал, это что? Барояш як аксеро фиристоданд ва пурсиданд, ки оё ӯро мешиносад. Гӯё нафаре дар акс буда аз онҳо пули калон қарздор будааст ва ба Тараз фирор кардааст. Бекмурод дар ҷавоб гуфт, ки ин нафарро намешиносад, аммо аз дигарон мепурсад. Вай ин аксро ба шоҳид Мақсад фиристода мепурсад, ки оё ӯро ҷое надидааст. Мақсад дақиқан барояш навишт, ки ин нафар зери назорати раҳбари амнияти Қирғизистон аст. Суҳбати онҳо бо ҳамин тамом шуд. Все. Он говорит, ок. И я, говорит, туда также отписался. Ба гуфтаи вакили мудофеъ ва модари Бекмурод, ӯро бар асоси ҳамин мукотиба боздошт карданд. Ҳам ҳимоятгар ва ҳам модари шаҳрванди Қазоқистон мегӯянд, дар ҷараёни бозпурсӣ муфаттишони қирғиз аз Бекмурод хостаанд ба Мақсад занг занад ва дубора дар бораи Юсуфбеков пурсад. Ба гуфтаи модари Бекмурод, писараш занг зад ва Мақсад гуфтааст, чизеро намедонад ва шумо худатон бо ӯ мулоқот кардаед. Ин асоси айбномаро ташкил дод. Бекмурод Шумекбой 4 моҳ боз дар боздоштгоҳи муваққатӣ аст. Парвандаашро ба додгоҳ фиристоданд. Ҳоло онро додгоҳи ноҳияи Первомайскии Бишкек баррасӣ мекунад. Хабарнигорони Настоящее время барои шарҳ ба Вазорати корҳои хориҷии Қазоқистон муроҷиат карданд, вале аз онҳо ҳеҷ посухе нагирифтаанд. Бо ҳамин матлаб расидем ба поёни барномаи имрӯз. Ташаккури беандоза барои ҳамроҳии дӯстони бениҳоят меҳрубон. Хабару наворҳои аз ин бештарро чун ҳамеша шумо метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳамин саҳифаи мо дар Ютуб ва Инстаграму Фейсбук низ дарёфт намоед. Худро то барномаҳои баъдӣ эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳбонад.